ё дар назди нотариусҳо анҷом диҳед. Чанд сомонӣ муқаррар шудагиай. аз сабаби боло рафтани нархи нишондиҳанда ҳар чизеро ки ман асоснок мекунам баъд пешкаши мардум мегардонам. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат видеоро тамошо кунед. нафарҳое ки мехоҳед границаи Қазоқистон перескат кунед ва биёед айсари нав документотонро 100% кунед. рақамҳошон мебароянд занг бизанед, бо нархи арзон шуморо ба граница мебаранд. Федератсияи Русия хариди сим-карта барои хориҷиёнро пурзур кард. Чӣ гуна муҳоҷирон метавонанд аз иҷа пас дар Федератсияи Русия сим-картаҳои мобилӣ харидорӣ кунанд? шуруъ аз соли равон тартиби хариди сим-картаи телефонҳо дар Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ сахттар шуд. аз ҷумла ҳамакнун барои харидории сим-карт бояд дар барномаи хадамотии давлатии госуслуги худро ба қайд гузошт ва як бастаи комилии ҳуҷҷатҳо, аз ҷумла рақами суғуртавии суратиҳисоби инфиродии шахсӣ, яъне ки СНИЛС-ро пешниҳод намояд. шахсан бояд ба дафтари корӣ равед. шаҳрванди хориҷӣ бояд шахсан ба дафтари кории оператор Мегафон, яъне ки Билайн ёки МТС ёки Телед ва ғайра равад. онлайн харидорӣ дастрас нест дигар. мисол ҳар як нафари шумо ҳам ширкатҳои мобиле ки мо номбар кардем, дигар бояд ба компания рафта баъдан харидорӣ бикунед. рақами суғуртаи суратиҳисоби инфиродӣ, яъне ки СНИЛС, агар онро надошта бошед, гирифтан лозим мебошад. сабти тасдиқшудаи қайд дар госуслугӣ. барои ин дар пойгоҳи госуслугӣ аккаунт сохта, онро дар маркази бисёрсоҳавӣ тасдиқ кардан зарур мебошад. дастрасӣ ба почтаи электронӣ ки дар госуслугӣ зикр шудааст. маълумоти биометрӣ ки дар системаи ягонаи биометрӣ ба қайд гирифта шудааст, ин маълумот ба оператор супоридан имкон надорад. аз ин рӯ бо шиноснома ва рақами суғуртавии суратиҳисоби инфиродии шахсӣ ба банк рафтан лозим меёяд. яъне вақте шумо симкартаро мегиред, дар госуслугӣ шиноснома равон мекунед ва имеи телефонтонро равон мекунед, ҳамун симкартаи харидагитон танҳо дар як телефон кор мекунад. ва инчунин боз шумо бояд ки СНИЛС-онам рафта пешниҳод кунед барои дастрас кардани симкарта. ба шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия имкон дода шудааст ки ҳадди аққал тамоми ширкатҳои мобиле ки дар Россия ҳаст то 10 симкарта дастрас мекунанд. ин буд як информатсияи нав барои симкарта гирифтани шаҳрвандони хориҷӣ. ва ҳар касе ки боз симкарташ ба номи худаш набошад, бояд ҳатман рафта дар компания аз сари нав ба номаш ба қайд бигирад. вагарна симкарташ хомӯш карда мешавад. ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо кунед ва аз хабарҳои нав огоҳ мешавед. бародаро кадом меда дороҳои гиёҳӣ дар кор бошад, тамошо кунед, заказ кунед ва ҳиҷомаи бепул дора бо. ширкати Шифофармо дороҳои гиёҳиро ба шумо тавсия медиҳад. барқарорсозии қувват ва нест кардани простатит бо махсус дорӯи ватании мо бо номи Паҳлавон. инчунин доруҳо барои баровардани риш ва барои каму зиёд кардани вазни шумо бо Шифофармо бошед. як нафари дигар нависонда: салому алейкум акаи Сорубон. пешакӣ раҳмат. ҳамин танировкаи мошин чанд сомонӣ муқаррар шудагиай. аз сабаби боло рафтани нархи нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2026 тамоми нархномаҳо иваз мешаванд ва нархномаҳои аниқ ки баромад, насиб бошад мо видео мекунем, мефаҳмонем. як нафари дигар нависонда: бародар, ҳамун рекламаи дорӯҳо та як тараф партов. бародари азиз, рекламаҳое ки мо мекунем аввалаш ки ягон чизи зараровар барои шумо нестай ва мумкин баъзеода дар кор бошад, баъзеода дар кор ки набошад, тамошош накунед. як нафари дигар нависонда: салому алейкум ака. ман Россия 2 моҳ истодам, патент накардам. ман бо метону бирам. пеш аз рафтантон як бор депортона проверка кунед ки доред ҳамин чиза ё ин ки надоред. як нафари дигар нависонда: салому алейкум акаи Сорубон. ташаккур барои хизматҳоят. худованд доимо сарбаланд бошед. як савол доштам. ман як сола регистратсия дорам, коғазӣ. хонаи хозяинда кардам. бояд боз дар приложение амина регистратсия кунам ё не? дар асосе ки ман регистратсияи коғазӣ дорам. приложение амина дар регистратсия кунед ва ҳамин регистратсияҳои коғазӣ дигар ба шумо лозим намешавад, яъне ки электрони хубтарад. ва раҳмати калом барои суханҳои хубтон. худованд доимо ҳамамо сарбаланд бошем. самир нависондай: салому алейкум акаи Сорубон. патенти ман питерай. москвада 4 моҳ шид гаштаистам. бетрудавои договор кор карда гаштам. чӣ гап мешава оянда?
Якумин хатот ҳамае ки бо патенти Питер дар Москва кор кардесӣ ва дуюм минусут ҳамае ки бе трудовой договор ҳамун патента метавонанд аннулировать бикунанд. Як нафари дигар нависонда салому алейкум, чихе шумо хати алоқа дорем мака. Савол боша бинависон, худо хоҳад ба саволо ҷавоб мегардонем бародари азиз. Мардонзода нависонда барои просмотртон росту дуруға менависем. Ягон хабари аниқ нагуфтӣ. Бас кунед ҳамин коротона. Хай хабари аниқ ки набоша барои чӣ медрои тамошо мекунӣ? Ма фикр мекунам ягон хабари ма мақсад информатсияҳои дуруғ нестанд. Ҳар чизеро ки ма асоснок мекунам баъд пешкаши мардум мегардонам дар доираи қонун. Назим нависонда ҳамин приложения Амина чӣ гап шид? Приложения Амина чӣ хеле ки пешкаш карда буданд ҳозир ҳамон хел рафтааст. Яъне дар назар дошта бошӣ ки аз байн рафтагиай не. Саидо нависонда салому алейкум акаи Соломон. Сози хуби коро созанд, падар модар соз иншааллоҳ. Ма патент госуслуг Амина дорум. Дар реестр ғалтидам. Чикор кардан дар кор. Шукронаи худованд ҳама соз раҳмати калом бародар ва патент дошта бошӣ дар госуслуг дошта бошӣ Амина минуси ту барои реестр ғалтидан и ба фикри ма ки надоштани трудовой договорай. Барои ки трудовой договор доштан бо патент ҳатмияй ва ба МВД уведомлени роӣ карданшам ҳатмӣ мебошад. Неизвестни нависонда салом акаи Сорбон. Патентҳо чанд қа монда нужда продлит мекунанд. Барои продлит кардан граница рафтан дар корай мефаҳмонден акаи Сорбон. Пешакӣ раҳмат, саломат бошед. Шумоам саломат бошед. Барои продлени кардан агар трудовой договор надошта бошен, бале, граница мегзарен. Агар трудовой договор дошта бошен, бегзаштани граница метавонед патент мақсад амира продлени кунед, патент гирен айсарина. Як нафари дигар нависондай ассалому алейкум мародар. Сози хубӣ, саломатӣ хубай, корубор ҳама хубай. Акамара регистратсияам 2 моҳ зиёд мешавад ки просрочени шидай. Дар реестр бошам ё ин ки не. Барои надоштани регистратсия, бале, вероятност ҳаст 99% ки номи шумо дар реестр биғалта. Ҳоли мо дар як видеои дигар реестра проверка карданша мегӯем барои шумо, баъд медонед мефаҳмед ки ҳастен ё ки не. Як нафари дигар нависондае ки салом акаи Сорбон. Ман патент дорум. Дар як ҷо кор мекардам. Ҳаҷа трудовой договор додам, через госуслуга мондам. Баъд уволид кардам. Диюмбора нам мони патент месӯзад. Илтимос ответ медодем. Агар ки шумо ҳамира дар МВД Россия уведомлени роӣ карда бошед ва корфармои шумо баъди уволид кардан ягон мақсад дани надода бошад, ҳеҷ мушкилӣ намешавад. Агар ки уведомлени кардагӣ бошени корфармо мисол бига ки ана ҳамин одам ма уволид кардам, ҳозир дар корхонаи ман нест, трудовой договорша қатъ кардагиям, дар ҳолати боз бе трудовой договор будан метавонам патенти шуморо аннулировать кунам. Шарипов нависондаед ассалому алейкум, пешакӣ раҳмат ака. 1999 якуми март 27 медонам. даъвати баҳорӣ мебарам хизмат. 27 ки дарои аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ анамуҷа озод мешавад. Исмоилов нависондаед ассалому алейкум. Ман ВНЖ ма декабр гирифтам. Як сол баъд бояд уведомлени мекардам. Дер кардам. Феврал кардам. Дафъи дуюм дар феврал кардан дар кор ё дар декабр ҷавоб медодем. Декабрам наздикай. Ҳамон сроке ки якумбора ба шумо муқаррар кардагӣ ҳастанд, тибқи ана ҳамон число шумо бояд ки уведомлени кунед. Ходиров нависонда ассалому алейкум ака. Созен хубен? Ман 2 моҳ пас 2 фарзанддор мешам. Ҳозиравум агар маро мебаранд, илтимос ҷавоб диҳед. Вақте ки 2 фарзанддор шиден, баъдан шумо аз даъваткунӣ ба хизмат озод мешавед. Дар ҳолати 1 фарзанд доштан шумо ба хизмат сафарбар карда мешавед. Ва ҳолате ки худат гуфтестай, агар ҳозир даъват кунам ба хизмат ва худо хоҳад дуюм фарзанд ки ба дунё омад аз хизмати ҳарбӣ озод мешавед баъдан, агар ки дар частам бошед мисол. Зинда ва сарбаланд бошед. Видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.